тафтишоти паррандаҳои ҷиноятӣ ва баррасии ин паррандаҳо нисбати шахсоне ки берун аз ҷумҳурӣ қарор доранд иҷоза дода мешавад, бояд қайд кард ин фақат таҷрибаи Ӯзбекистон нест. дар аксар давлатҳои дунё ҳамин меъёр, ҳамин муқаррарот ҳаст. вақте ки шахс ҷиноят содир мекунад бо махсусан ҷиноятҳои вазнин ва фирор мекунад аз ҳудуди давлат, қонунгузории миллӣ иҷозат медиҳад ки паррондаи ҷиноятӣ тафтиш карда шавад. ҳатто баррасии судӣ иҷозат дода мешавад ки ҳукм қабул карда, санади судӣ қабул карда шавад дар бораи гунаҳкор будан ё ки бегуноҳии ин имон шаҳрванд. ман фикр намекунам ки ин тағйирҳоро маҳз бо назардошти он ки якчанд нафар собиқ мухолифин, озимост ибораи мухолифинам надорем, ҳамаи чизо то ба имзо расидани созишномаи умумии истиқлоли суд ва низояти миллӣ буд. аз рӯзе ки ин созишнома ба имзо расид ва дар давоми қариб 2.5 сол комиссияи оштии миллӣ фаъолият кард, тамоми талаботи чи созишномаи умумӣ ва чи дигар протоколҳое ки ба имзо расида буданд ва пуррагӣ иҷро гардиданд, яъне ибораи мухолифин мо надорем ва ба ин хотир амрона карда нашудааст. лекин аз талаботи ин тағйирҳое ки ворид карда шуданд бармеояд ки нисбати ин гуна афроде ки ҷиноятҳои махсусан вазнин содир мекунанд ва фирор мекунанд, қонунгузор иҷозат медиҳад ки паррондаи ҷиноятӣ тафтиш карда шавад ва баррасӣ гардад.